ассалому алайкум дӯстони азиз, худо нигаҳбонту боша. Хай як роликҳои моро кадме тамошо мекунӣ, кадме мақсад шумо мебинӣ, тамошо менӣ, баъд мо мебинӣ, тамошо мекунӣ, нағз мо мебинӣ, тамошо менӣ. Раҳмат ба ҳамат. ҷои шӯхию бозӣ баъзе маҳал дар роликҳомо хай шӯхӣ мекунем, бозӣ мекунем, баъзе ҳазл хандаҳоро мекунем, ҳама вақт кашол хатиам намешава. Гапа дроз накунем дӯстон. Ай названи видео фаҳмиде, хоҳари мо Юсуфахон Юлдошева 25 сола ки 12 октябр город Балашиха дар автобус свор мешава. мутаассифона ҳам хеле бедарак мешава, шавҳар надорад, падару модараш хеле ташвишанд. Аз шумо чӣ хоҳонам? хоҳиш мекунам мисли ҳар вақта дастгирӣ кунед, лайк, комментарий ёки поделитса кунед дар ҳамин сторисотон, то ҳамин хоҳар ёфт шава. хеле вазъияти хоҷагишон аз ҳисоби ҳамин хоҳар мегем беқарор шудагӣ. дӯстон, аллоҳ шоҳиде ки ман ҳамин бародаронро ҳамёро аз пеш дидагӣ нестем, не ки вақте ки тоҷики худмонай, мусалмони худмонай хоҳиш мекунам, моро мехоҳем ки ба хотири Аллоҳ, ба хотири халқи тоҷик, мо ё ки фарқ надорад мусалмон ҳам бошанд, кадом чӣ набошад, миллате набошад, дастгиришон кунем. ҳамин хоҳара гум шудагӣ. аз шумо хоҳиш, видео дроз нест, дар ақибаш ягон реклама намезанам, ягон мақсад номри дига намезанам. хоҳиш мекунам ки ба хотири ҳамин хоҳар, ба хотири ашки модари ҳамин хоҳар, ба хотири ашки падараш ҳамин видеоро паҳн кунед. Ина ман суратошро мондам, дидай соде, то ҳамин хоҳар ёфт шава. ака баъдам фикр накунем, агар хоҳарҷон аз ягон ҷанҷоли хоҷагиҳо қаҳр карда бошӣ, рафта бошӣ, бидон ки падару модарат хун гириста истодиянд. хоҳиш мекунам ба хонатона бар бигар, ё ки не рақамҳои падарат мондагиян, рақамҳое мебинем бачаҳои азиз, рақамҳои падаршанд. ба падарта занг бизан, ё кадмет ки мебинем ҳамин хоҳара, падаршанд занг бизан то бифунӣ. ҳар кас фарзанд агар дошта бошад, баъд ба қадри фарзанд мерасад. кадмет ки фарзанд надорӣ, хоҳар дорӣ, апа дорӣ, бояд бифаҳмед чӣ дарди сахт аст ин ҳолат. тем более духтар дар шаҳри ғарибӣ, намедонам, шояд милиса қабида бошад, дар ягон чӣ мегӯям, хеле абизянкорис бошанд, ё ки ягон ҷо рафта бошад, шояд ягон гап шида бошад. хулоса ки дуои нек мекунем то хоҳар пайдо шавад. гапа дроз кардем. хоҳиш мекунам ҳамин хоҳара Юсуфахона касе диде занг бизане, ё ки ҳамин поделитса куне. блогерое ки тамошо мекуне, ба хотири Аллоҳ ҳамин савоб шеста куне. хафа мешам баъзе аз бародарони худмо ки миллатпараст нестам, аммо манам дастгирӣ мекунем дигар миллатҳоро. вақте мебини як видео, як ролик мемонанд, ҳафт пушти ҳамун блогера, ҳамун спортсмента дигарша намешноса, ё ки ҳамун спортсмен як салом шуадажи алайк намега, ҳамин як сурата мемона дар як қаврай балой, дар як сари санга як лайкш мемона. а вақте ки бародарои хайрхоҳи мо мақсад нумошо нагирем, касе ки ба ҳамин кори хайр ё ки корои ҳамин дастгири тоҷико саркор дора, як ролика мемона, ҳатто мебина мегзаронаш, афтиш безора, баъд мебина. ақалам як лайк табомон, як комментария ки то ҳамун ролик паҳн шава, як савоб шеста ки аз барои Аллоҳ худованд ҳифзнон куна. хоҳарҷон дар куҷое бошӣ, илтимос ба падару модарта занг бизан. ассалому алайкум.